мақомоти додгоҳӣ дар пайванд ба куштори Азизбек Раҷабов як ноболиғи деҳаи ёвони ноҳияи Айниро ба 6 соли зиндон маҳкум кардааст. Хуршед Раҷабов, бародари Азизбек Раҷабов, мегӯяд, Мақсуд Ниёзови 16 соларо додгоҳи ноҳияи Кӯҳистони Мастшоҳ бо ҷурми авбошӣ дар рӯзи куштори Азизбек Раҷабов, сокини деҳаи Ревади ноҳияи Айнӣ, гунаҳкор донист ва рӯзи 16 апрел ба маҳбаси низомаш умумӣ ба муддати 6 сол равонаи зиндон кард. Як манбаи боварбахш дар додгоҳи Кӯҳистони Мастшоҳ низ ин хабарро таъид кард ва гуфт, ҳоло ҷонибҳо фурсат доранд аз болои ҳукм шикоят баранд. Қаблан додстонӣ 7 соли зиндонро талаб карда буд. вале наздикони ноболиғи маҳкумшуда мегӯянд, аз таҳқиқи муфаттишон ва ҳукми додгоҳ норозӣ ҳастанд. Каром Ниёзов, бобои Мақсуд Ниёзов, мегӯяд, ҳоло бо вакили мудофеъ санадҳоро тартиб дода истодаем ва ният дорем ба зудӣ ба зинаи болоии додгоҳ шикояти кассатсионӣ барем. дар ҳамин ҳол наздикони Азизбек Раҷабов, ҷавони кушташуда, низ мегӯянд, бояд парвандаи Мақсуд Ниёзовро аз рӯи моддаи одамкушӣ баррасӣ мекарданд ва ин 6 соли зиндон кам аст. аммо ба қавли ҳуқуқшиносон, дар қонунгузорӣ барои ҷинояти ноболиғон ҷазои сабуктар ва муҳлати то 7 соли зиндонро талаб кардаанд. дар робита ба марги Азизбек Раҷабов, сокини 18-солаи ноҳияи Айнӣ, вилояти Сух, ки дар як занозанӣ дар рӯзи Иди Қурбон маҷрӯҳ шуда дар бемористон ҷон дод, 4 ҷавон муттаҳам шуданд. ба иттилои дарёфтӣ 3 нафари онҳо дар боздоштанд ва рӯзҳои наздик аз ҷониби додгоҳи ноҳияи Айнӣ ҳукмашон содир хоҳад шуд. як манбаъ дар додстонии ноҳияи Айнӣ гуфт, Ҳабибулло Бурҳонов ва Тамкин Раҳмонов бо моддаи авбошӣ ва нисбат ба Сарбоз Раҳмонов барои қасдан расонидани зарари вазин ба саломатӣ парванда баррасӣ гардида истодааст. аз рӯи ин иттиҳом ба онҳо аз 5 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. қаблан Нурбиби Самиева, модари Азизбек Раҷабов, ҷавони фавтида дар ноҳияи Айнӣ, аз вазири корҳои дохилӣ талаб дошт, ки ба қазияи марги фарзандаш расидагии қонунӣ шавад. Самиева дар ҳодисаи ба сари фарзандаш омада Ҳабибулло Бурҳонов, як сокини деҳаи ёвони ноҳияи Айниро гунаҳкори асосӣ медонад. аммо наздикони Бурҳонов ин иддаоро рад карданд. муноқиша миёни ҷавонони ду деҳа дар ноҳияи Айнӣ, ки бо марги як нафар анҷомид, рӯзи 31 июл рух додааст. бо гузашти 10 моҳ ҳанӯз мақомот сабаби аслии занозании ҷавононро нагуфтаанд. танҳо модари Азизбек Раҷабов ва пайвандони дигараш дар суҳбати пешинаи худ бо Радиои Озодӣ ишора карданд, ки ин ҳосили хусумати байни деҳаҳои Ревад ва ёвони ноҳияи Айнӣ аст. занозанӣ миёни наврасону ҷавонон дар солҳои охир ба яке аз мушкилоти доғ табдил ёфтааст. дар чунин занозаниҳо гоҳе ҷавонон аз корду силоҳҳои дигар истифода мекунанд ва ба захмӣ шудан ё марги якдигар сабаб мегарданд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, аз шаҳри Хуҷанд.